قدومتان فرخونده. акнун дар майдон ҷаҳонгир паҳлавон аз Фархор ва бобоҷонов аз шаҳри Душанбе барои шоҳҷоизаи олии мусобиқот талош дорам. Бобоҷон як ҳаракати муносибро ҳам инҷо анҷом дод, аммо паҳлӯ дар майдони гӯштини суннатӣ нест. ҳаракати дигари Бобоҷон инҷо ҳам хеле хубу саривақтӣ буд. ин чеҳра барандаи шоҳҷоиза шуд ва корманди вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб ба инъоми олии қадрдонӣ гардид. ин музаффарият ҳам бо саҳифаи ҳаёти ӯро равшантар кард. баъдан рақобатеро ки мебинем хеле суръаташ ҳам ҷолибтар шуд. боз ҳам майдондории паҳлавонон дар ба даст овардани тӯҳфаҳои олӣ зиёдтар буданд. ва Мизроб Шоҳ Лоиқзода бо Рустам Хоҷаев чин рақобат карданд ва Мизроб дар ин дидор ҳам соҳиби автомашинаи сабукрав шуд. ва ниҳоят Шариф Назриев боз бо рақиби худ аз Тоҷикобод нерӯсанҷиро шиддати дигар бахшид. дар охирин талоши барои мукофоти олӣ ӯ ғолиб омад ва ҳамин тавр иди мутантан дар пӯшунги Данғара бо анҷоми ана ҳамин лаҳза хотима ёфт.